имрӯз барои шумо компанияи бародарои хидма, бародарое ки давно мешиносумшона ва бародарое ки ягон вақт таваллуд кардагӣ нестанд, ҳавоиро шумода тавсия мекунам. номи компанияи Сафо. ин компания тӯли чанд сол граница одаморо мебаранд, мебиёранд, выезд мекунанд. ҳар яки шумо без ягон хел сомнения метавонед ҳамин бародарои мада обращаться кунед. ва яке аз беҳтарин условияи компанияи Сафо дар ҳамиае ки масалан бисёри одамои хидмо, яъне бародарои хидмо ки документошон просрочена ёки регистратсияшон тамом шуда, ёки масалан патент надоранд. бисёр компаниё мебаранд, мебиёранд, не ки ӯ компаниё ҳамон одамое ки таксист ёки роҳда мебаранд тона мебиёранд ва ё барои документация отвечат ва ҷавобгӯ пули роҳпулитона мегиранд. уша чӣ хеле форатона бирен биёед кор надорем мегӯяд. леки ин бародаро, ин компанияи Сафо полнос ҳама чия дар гардаи худшон мегиранд. ҳамон маблағи ки договор кардӣ сумтона мегиранд, худтон гап мезанед, дуруни ҳамуда ҳама чӣ медрояд. агар патент надошта бошед, дар коротон дар регистратсияон работа навистагӣ бошад ёки документотон вообще ҷазид бошад, полнос ин бародаро ёрдам мекунад. рости гап ин видеои ки тамошо кардан ин спонсор марангиё яхе одамо ин спонсори моя ин сӯсу намегум, ин спонсор неста, ин бародароян чиста реклама айма харидагиан, заказ кардагиан ва гапшонда ҷавоб меган. дроен занг занен, граница мебаратона мебиёред. чӣ хеле хай ин сӯсу ай уй бошен. салом алейкум. созен, хубен, тенҷен, зурен, ҳама тарафа ништякен. бародари 8-солаи нонхири Шон МС, акаи додари хештавори авлоди бародари элон. рости гап ман на судягитда, на реперитда, на дигаву дига кору движенияетан фаъолиятитда кор вообще надорум, кордорам нестам. неки мутаассифона дина видеои рӯ ба рӯти кати Шон МС тамошо кардам. бисёр гапи чапои ҳар хела гап заден, махсус телична гап задӣ. рости гап камтарак зиқ шидам. Шон МС тира чени ма ягон кас намешноса. ма кайти 8 сол шиносам. ма дар бораи ти любой чӣ медонам. меги бародар бидем, меги мумкин ки фикативай дуруни 8 солда бисёр коро кардагӣ, любой хештагӣ, любой хестагӣ, мумкин ки оилатон, падару модаротон кади рафтомад кардагӣ. ма боварии комил дорум ки як бор ду бор не, мумкин бисёр вақт бо хонаи Шон МСда шитагӣ. нахуд баъди ҳамиқа нонхирии дига, баъди ҳамиқа бародарӣ кардан барои дар видео гапҳоро гап занӣ. яъне ки агар ту мард бошӣ, ту гапи гуфтагита дар видео қабул кӣ. ҳамихе гуфтӣ ку ёки нагуфтӣ ку. рефтиҷи қатъи кор кардан бошад тамом. не бодаши баш тамом бош. дар онҷа метавона ҷанг шава, дар онҷа метавона одамкишӣ шава. ба мақсади асосии ма ки рас ӯ хали шуд, ҳамаи чӣ меброяд то газетаву телевиденияда и ба айпушти ҳами дар тоҷикистон батла маҳкам мекунанд. ту бародар ай хотир бароварда бошӣ, ҳози замони бетелефонӣ нестай. ҳози ҳамун замонае ки дар любой ҷо камерае, дар любой ҷо доказательства, дар любой ҷо видеояй. ҳози ҳамун замонае ки мо тоҷико ютуб чияй фаҳмидагием. яъне чӣ гуфтанем? ама бача ту ура гуфтест ки ба гардан гапу чапи яке вдруг мисол масалан дар Россия ҳами батл шава, ҷанг панг одамкишӣ корчашапӣ шава, ҳамхеле гапа гуфтӣ ку гуфта ба гардан ги гуфтести ҷуръата бародарта. охи Шон ягон девона нестай, ягон беақл нестай, ягон хидиш да хидиш душман нестай ки бигира дар камера и гапа гап зана.
یعنی چی گفتن این برادرو؟ وقتی که این گپ و چپ درونی 10 کس 20 کس نمیشوه، همین گپی چپ شموده، همین 10 کس 20 کس 30 کس میفهمه ماکسیموم تمام. نه که وقتی که ایرا در کامیرا سیونکا میکنیم با در یوتیوب میپرتوی برای این گپ و چپ پگه باید با جواب بگه شامنسی. برادرو این از رکلامه که سر میشن همه تماشا کنین، رکلامه تنجه. бародаро ҳози ҳамин рекламае ки тамошо кардем, ин бародарои худмонай ай тоҷикистонан. любое хел, любое гапу чапи бору мору ису усу ай уй мешава, занг занен, номеро дар описание мешава. бо як гапи дигае ки барои камбағало, барои маюбон, барои одамои калонсоле ки камбизоат ҳастанд ва барои масҷидҳо скидка 50%. агар ҳам хеле камбизоат бошен, скидка 50%. марҳамат, занг занен, кору бортона ҳал мекунанд. агар гуфтум инҷа хуш мешӣ, мада доля гуфтум. мана долят то бакаи даврои долятӣ гузашт, соли 91 гузашт. Ти рекет набоши, на хар нест, ти дӯстӣ намира назар дорӣ. ҳози мутаассифона ҳамин хел замон шидагие ки одамора тӯҳмат кардӣ, ҳар хел дурӯғ найранго кардӣ, одамора беҳичи тирма кардаистиян. ту тим боле доказательствое ки ҳамин между собой шидагие биги ҳамира да камера бугу гуфтаистӣ. ҳазорон одам ира тамошо мекунад. бародар, ту 8 сола бародари Шон МС набудай. ту ҳамун шахсе будай ки инсонам не, бародарам не, кентам не, як море ки дар танаи Шон МС найхеле 8 сол гаштагӣ будай ку анам хеле инсон будай. мақсад дига бародаро элон Шон коре ки шумо дин ҳамин видеора гирифтен карден, маслиҳатҳои кардагитона якдигаритонда бовар карда гапзадаи гапотона гирифтен бироварден ютубда партофтен, куни якдигаритона ҳуй карден, ҳамин кортон у қассоз нашид. на айрӯи бигем айрӯи ҳама чида хитон хит кунем, барое ки хеле гапу чапҳо фақат бе камера мешавад. бо ӯ одамои камера кардям омадян, хурсанд шидан омадян, ҳамин гапу чапа сёмка кардям, партофтян, кам дар фикр намекунен охир. ва дар охир муҳтарам 8 сола бародари Шон МС элон худда як гап гуфтанiem. бародар, камтарам боша, хита ҳурмат кар. қирби инсонгарии худта то и дараҷара пас назан. наход як видеои як соатада ҳар 3 минут пас ма барои сум э бародар, пулҷон ба мурам гуфта накафи бо. бача наход любое чи кати ҳаму пул расчёт шава, наход любое чи масъала ҳаму пул кати ҳал шава. бародари азиз, ту марда ки давомбайни почат вроде чизе дори, ту ягон проститутка нести ку ҳар як суханда пул сум бигӣ. мақсади гап, агар ҳама ҳамин гапу чапа ҷамъбазкунӣ бошем, ман лично выводи хидмат дар бораи ту муҳтарам элон бировардам. агар Шон МС дар ҳар як видеош бига ки ма
камбағалам, ман мухлисам картошкафурӯш ису мега, яъне ки инсон 100 бор повторяд мекунад ки ман камбағалам. Не ки камбағалам боша, мега ки ма 30,000 сомона, яъне 30,000 сомон и зиёда ай $3,000 мешава. Ма $3,000 мегирам мухлисода падарка мекунам, што мухлисои ма дроя батли мара беплай ёки ба нархи арзона тамошо кунад. яъне ки ҳам хеле гуфтеза одами камбағал. Ма боварӣ комил дорам ки агар ту дар ҷои шонемсӣ мешидӣ 100 сомонта барои мухлисот намедодӣ. Жалка мешидакта. Ай ҳамин хотир гуфти ҳамун худат дина дар видео гуфти ки ман мухлис надорам. Гуфти ку ай ҳамин хотир ту мухлис надорӣ. Бародари азиз, дар ҳаёт любой чиро барои пул кардан дар кор нест, барои кайфи худат, барои удоволствияи худат, барои нахели айуи худат, барои бародарои худат, барои кентот, барои нахел столот, барои любой чи бикӣ, барои пул накӣ. Барои вақти кайф дакади ҳамун мухлисам пулам худашро меёва. Дальше больше гапи мара касе фаҳмид, касе нафаҳмид, хай ягон рӯз 2 бор, 3 бор, 4 бор то 10 бора тамошо кунем видеоро, мумкин ки мефаҳмем. А так, дядя Шон, всё нормально, я с тобой, сделаем всё как надо. Если, конечно, сука, ты заднюю не дашь. Давай.